26 سپتامبر президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба шаҳри Ваҳдат бинои нави беморхонаи кӯдаконаи зидди сил дар назди муассисаи давлатии Маркази миллии бемориҳои сил, шуш ва ҷарроҳии қафаси синаро мавриди истифода қарор дода бо шароити кору хизматрасонӣ дар он шинос шуданд. Беморхонаи мазкур бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурияи Тоҷикистон ва бо маблағгузории Бонки Олмонии Рушд бунёд гардид. иншооти нав дар доираи татбиқи сиёсати иҷтимоии давлат бо тарҳи муосир ва ҷавобгӯ ба меъёрҳои байналмилалии соҳаи тиб сохта шуда, дар он барои табобату муолиҷаи кӯдакони гирифтори бемории сил шароити мусоиду муосир фароҳам оварда шудааст. Ба муассисаи мазкур таҷҳизот ва дастгоҳҳои нав ва муосир аз қабили бранхоскоп, таракоскоп, рентгени рақамӣ эслуга ки бори аввал аз ба ин марказ ворид мешавад, ворид гардид ва ҳама ин боис мегардад ки мо сари вақт ташхиси бемории силро гузаронида усулҳои нави табобатро барои пешгирии бемории сил ҷорӣ намоем. корҳои сохтмонӣ дар беморхонаи бемориҳои кӯдаконаи сил дар назди муассисаи давлатии Маркази миллии бемориҳои сил, шуш ва ҷарроҳии қафаси сина аз соли 2023 оғоз гардида бо ҷалби зиёда аз 100 мутахассиси маҳаллӣ ва бо маблағи 2,595,274 евро моҳи сентябри соли 2025 пурра ба анҷом расонида шуд. дар рафти корҳои сохтмонӣ мо сохтмончиҳо кӯшиш намудем ки аз маҳсулотҳои ватании худ истифода намуда ва зиёда аз 80 нафар мутахассисони маҳаллӣ ба кор таъмин буданд ва мо тавонистем ки дар як муддати кӯтоҳ чунин як беморхонаи замонавиро бунёд намоем. масоати умумии иншоот 15434 метри мураббаъ буда, масоати бино 1554,8 метри мураббаъро ташкил медиҳад. бо мақсади дар ҳолатҳои зарурӣ таъмин намудани иншоот бо гармӣ ва сарфаи нерӯи барқ, дар боми бинои навбунёд 36 адад геоколлектор обгармкунакҳои офтобӣ насб карда шудааст. илова бар ин дар беморхона 3 адад декхонаи барқии 60 киловатта амал мекунад ки дар ҳолатҳои нарасидани иқтидори обгармкунакҳои офтобӣ ба таври худкор ба кор медарояд. системаи ҳавотозакунӣ низ дар боми иншоот гузошта шудааст ва он имкон дорад ки ҳавои дохили муассисаро доимӣ тоза нигоҳ дорад. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки бинои беморхонаи бемориҳои кӯдаконаи сил аз 2 ошёна иборат буда дорои 50 кати хоб мебошад. дар ин ҷо барои ташхису табобат имконияти васеъ фароҳам гардида бобати баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ҳамаи шароит муҳайё шудааст. дар беморхона шуъбаҳои бемориҳои сили микробхориҷкунанда, бемориҳои сили такроран сироят ёфта, шуъбаи шакли мутобиқ гаштаи сили кӯдакона, ҷарроҳии сили кӯдакона ва дигар бахшҳои зарурӣ мавҷуданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо шароити беморхона таъкид намуданд ки соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи саломатии кӯдакон ҳамеша дар маркази таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар қарор дорад. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассисаи давлатии Маркази миллии бемориҳои сил, шуш ва ҷарроҳии қафаси сина як шуъбаи бемориҳои кӯдаконаи зидди сил ба истифода дода шуд ки дар он тамоми таҷҳизотҳои муосири тиббӣ ки аз Олмон оварда шудааст муҳайё гардидааст. мо ба пешвои миллат асосгузори сулҳу ваҳдат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдории самимонаи худро баён менамоем ки чунин шароитҳоро таъмин менамоянд. ин метавонад дар баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ кӯмак намояд. ёдовар мешавем ки дар асоси барномаи давлатии мубориза бар зидди бемориҳои сил дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо дастгирии бевоситаи президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2006 бо маблағгузории лоиҳавии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бонки Олмонии Рушд аз навсозии беморхонаи ҷумҳуриявии клиникии бемориҳои сил оғоз ёфта соли 2011 ифтитоҳ карда шуда буд. дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 12 январи соли 2013
11 беморхонаи ҷумҳуриявии клиникии сил ба муассисаи давлатии маркази миллии бемориҳои сил, шуш ва ҷарроҳии қафаси сина барои 400 кат табдил дода шуд. дар беморхонаи мазкур ҳоло 14 шуъба мавҷуд аст ки дорои 420 кат мебошад. таъкид гардид ки ифтитоҳи ин муассисаи тиббии муосир боз як нишони равшани ғамхории пайвастаи ҳукумати Тоҷикистон нисбат ба насли ояндасози кишвар мебошад. бо истифодаи имкониятҳои беморхонаи кӯдаконаи зидди сил, ташхису муолиҷаи бемориҳои хавфнок дар синни кӯдакӣ ба марҳилаи сифатан нав бароварда шуда, сатҳи хизматрасонии тиббӣ дар кишвар боз ҳам беҳтар хоҳад гардид.